Ассалому алайкум дӯстон. Баъзе вақт мо видео мекунем, баъзе ашибкои бародарора баъзе марғои бетухм менависанд ки ту чӣ кор дорӣ охе ҳақорат накунем хубая нигоҳ кун. ина дари вана медрой выключатель гуфтан ай пол 80 бигиред, ай пеши дар 30 сантиметр. ина нигоҳ кун, шикоф кардем, сим нестай. ина чӣ мегӣ? Бо менависе комментариёда гап мезанӣ, ту чӣ кор дорӣ? Ина ман электрикам омадам, бояд корма давом будам, нест сим. ина плафону вичкаи болудай выключатель. ина магар ман выключателям хеле занёш беста без сим. нигоҳ кунед бародаро, хе ам бародаро кафел мезанед пешаки аму симои пишти кафелда боша, мора шикофен, симора бироре. ман омадам, ман намедонам сим дар гиҷоай. як кафеле аст ки қаби метра баландиш. бо ира кандан тубида чанд қа зарар мебина соҳибхона. ҳаракат кунед бародаро, пеши ами бародари кафелзан симора бироре. ки як кас омад, ина нигоҳ кун, ина суроғ кардан бировардан. ҳамешам хеле мекардан, хуб мешуд ки набировардан. бародарҷоно, нанависе ҳаргап, мо чизе ки мегӯем ҳақиқата мегӯем. мо ягон кас паз заданӣ нестем. кора карде ҳалол кунем, сум ҳалолтон шавад.